Бачакои нихи бузур, лайкҳоро бизанед. Ака Қурбон гуфти, ака Қурбон, ин ака ай нихи зана гуфт, S23 камера кина, S23 састани зур, акаҷон, 97 000 сомон, 256 гига. Ина S23 мини май да ки зура, чи хела телефонҳои зура да, 256 гига. Ина оперативкаш 8 зура, ина чехол дора, ду чехол дора, коробка аю совардага, Москва овардагаша, растамошкашам кадаги. Ина нарх 7000 сомон. Ака Қурбон, ай нихи лайка бизанед. Баъза сухан кардем, да суханата дареғ надоштум. Ина, акаҷон, састаниш тоза, ака, зура. Ина кадомтон бихарен, мақсад, доставка. Дигар моделҳоро дорем, бародаро. Ина, мақсад, я бародар гирифтагия. Ина, бародарҷоно, тамошо кунед. Ина айфонои копия люкс овардагим, 1300, 1400, 1500. Наиш бо андроида дарнаш, андроида 1000 сумаи, мақсад, мида метем, оптовия дараш андроида, зуроша дорем, як 400, як 500. Ина, бародарҷоно, марҳамат. Чо кади, ака, чӣ хизмат кунам? Занг зада буд барам, пул болои чанд сума? Кадоми, шака?